марзбонони тоҷик ришват талаб мекунанд. коҳишёбии таваллуд дар Туркистони Шарқӣ. додгоҳ дар Бишкек барои ҳимояи паёнбар. вақтҳои охир шумораи зиёди сокинони Тоҷикистон шикоят мекунанд, ки ҳангоми гузаштан аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон марзбонон ва гумрукчиёни тоҷик аз онҳо дар ҳаҷми аз 400 то 1000 сомонӣ ришва меситонанд. дар ин бора портали иттилоотии Бомдод хабар медиҳад. ба гуфтаи шоҳидон, вақте онҳо маҷбур шуданд, ки тавассути фурудгоҳҳои ҳамсоя кишвар барои коркунӣ ба Русия бираванд, ба тамаъҷӯӣ рӯбарӯ мешаванд, зеро арзиши парвоз аз Ӯзбекистон ба Русия нисбат ба нархи парвозҳои мушобеҳ аз Тоҷикистон ба таври назаррас камтар аст. аммо кӯшиши пешгирӣ аз хароҷоти калони парвози ғайричашмдошт хароҷоти навро ба бор овард, зеро ҳангоми убури марзи Тоҷикистон-Ӯзбекистон марзбонон ва кормандони гумрук аз ҳама раҳгузарон ришват талаб мекунанд. бо назардошти гузоришҳои сокинон, ҳадди ақал дар 3 гузаргоҳи марзи Тоҷикистон-Ӯзбекистон, яъне Ойбек, Саразм ва Пахтобод, механизми тамаъҷӯиро аз сокинони Тоҷикистон, ки ба хориҷа мераванд, таъсис дода шудааст. гузашта аз ин, агар дар гузаргоҳи Саразм танҳо марзбонон ба тамаъҷӯӣ машғул бошанд, дар гузаргоҳи Ойбек ба ҷуз сарҳадбонон кормандони гумрук низ ҳамроҳ мешаванд. ёдрас мекунем, ки арзиши баланди парвозҳо аз Тоҷикистон ба кишварҳои дигар дар муқоиса бо парвозҳои мушобеҳ аз дигар кишварҳо муддати тӯлонӣ аксари сокинонро маҷбур кардааст, ки бо мақсади парвози минбаъда ба кишварҳои ҳамсоя бираванд. бо оғози парвозҳои мунтазам байни Русия ва Тоҷикистон дар моҳи апрели соли ҷорӣ, мушкилоти гарон будани чиптаҳои ҳавопаймо ба мушкилоти асосии муҳоҷирони тоҷик табдил ёфтааст. билета 4000 сомон дига дар болош мондан. мо омадем 4000. бинобар натиҷаҳои таҳқиқоти пажӯҳишгоҳи сиёсати стратегии Австралӣ, мақомоти Чин сатҳи таваллудро дар байни аҳолии мусулмонони Туркистони Шарқӣ истило шуда ба таври маҷбурӣ коҳиш медиҳанд, то шумораи аҳолии муқим нисбат ба хонҳои Чин коҳиш ёбад. барои ноил шудан ба ин ҳадаф онҳо тамъизкунии иҷборӣ, исқоти ҳамл ва дигар усулҳои ваҳшиёнаро истифода мебаранд. дар моҳи майи соли 2021 пажӯҳишгоҳи сиёсати стратегии Австралӣ натиҷаҳои таҳқиқотро пас аз омӯзиши омори аҳолии минтақаҳои Чин ва маълумоти ҳукумат нашр кард. ба гуфтаи онҳо, аз соли 2017 то 2019 сатҳи таваллуд дар минтақаи Туркистони Шарқӣ ба 48,74% коҳиш ёфтааст ва коҳиш маҳз дар минтақаҳое ки мусулмонон зиндагӣ мекунанд ба амал омадааст. дар мавриди минтақаҳое ки мардуми хон асосан зиндагӣ мекунанд, сатҳи таваллуд устувор ва дар баъзе ҷойҳо ҳатто афзоиш ёфтааст. коҳиши аз ҳама зиёд дар он ноҳияҳо ба мушоҳида мерасад, ки дар онҳо мусулмонон зиёда аз 90% аҳолиро ташкил медиҳанд. масалан, дар Хотан, ки аксарияти куллии аҳолиро уйғурҳо ташкил медиҳанд, таваллуд дар соли 2018 дар муқоиса бо таваллуд дар соли 2012 70% коҳиш ёфтааст. дар Урумчӣ бошад, мардуми хон зиёда аз 70% аҳолиро ташкил медиҳанд. сатҳи таваллуд дар соли 2018 нисбат ба соли 2017 25% зиёд шудааст. мутаносибан 6 минтақае ки таносуби хонҳо нисбат ба дигар миллатҳо баландтар аст, таваллудкунӣ афзоиш ёфтааст, дар ҳоле ки дар 2 минтақаи мусулмоннишин коҳишёбӣ ба назар мерасад. дар моҳи июли соли 2020 олими олмонӣ Адриан Сенс ҳуҷҷатҳои ҳизби коммунистии Чинро омӯхта нишон дод, ки 80% тамоми спиралҳое ки дар бачадонҳо насб шуда дар соли 2018 ба минтақаи Туркистони Шарқӣ рост меояд, дар ҳоле ки аҳолии минтақа танҳо 1.8% аз шумораи умумии аҳолиро ташкил медиҳад. бояд қайд кард, ки агар мусулмонони минтақа барномаи бордоркуниро риоя накунанд, мақомоти Чин онҳоро ба таври оммавӣ дар урдугоҳҳои консентратсионӣ ҳабс мекунанд, ки дар он ҷо онҳоро таҷовуз, шиканҷа, исқоти ҳамл, тамъизкунӣ ва тазриқи доруҳое ки ҳомиладорӣ ва давраи ҳайзро қатъ мекунад, интизор аст.
ёдрас мекунем ки дар минтақа беш аз 1 миллион нафар мусулмонон дар урдугоҳҳои консентратсионӣ нигоҳ дошта мешаванд ки мақомоти чин онҳоро урдугоҳҳои аз навтарбиякунӣ меномад. аз гузориши чин дар бораи кори урдугоҳҳои аз навтарбиякунӣ бармеояд ки аз соли 2014 то 2019 7.7 миллион сокинони Туркистони Шарқӣ аз дасти онҳо гузаштааст. Assalomu alaykum. Jalb baringizlarga Allohning tinchligi. Чанде қабл дар Қирғизистон мурофиаи додгоҳи сокини шаҳри Бишкек Гулназ Бақитқизӣ ки ба ифротгароӣ муттаҳам мешавад оғоз ёфт. Сабаби оғози парвандаи ҷиноӣ алайҳи Гулназ суханронии ӯ дар як гирдиҳамоӣ барои дифоъ аз шарафи паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. Навори мувофиқ рӯзи 14 июл дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо гардид. ёдрас мекунем ки тирамоҳи соли гузашта пас аз дар Фаронса ба таб расидани карикатураҳои паёнбар Муҳаммад миллионҳо мусулмонон ба нишони дифоъ аз шарафи паёнбари худ ба гирдиҳамоӣ баромаданд. рӯзи 1 ноябр садҳо сокинони пойтахти Қирғизистон низ ба гирдиҳамоӣ баромаданд ки дар он ҷо Гулназ суханронӣ кард. вай дар суханронии худ ҳамлаҳои разилона ба ислом ва паёнбарро маҳкум кард ва мусулмононро ба риояи шариати ислом ва ҳимояи шарафи паёнбар даъват кард. дери нагузашта кормандони полиси ноҳияи Ленини шаҳри Бишкек алайҳи Гулназ парвандаи ҷиноӣ оғоз карда ӯро дар ифротгароӣ муттаҳам карданд. онҳо даъво доштанд ки Гулназ мусулмононро даъват кардааст ки мувофиқи дини худ зиндагӣ кунанд. дар ҳоли ҳозир парвандаи ҷиноии Гулназро додгоҳи ноҳияи Ленини шаҳри Бишкек баррасӣ мекунад. Ошол башка бир қавмда ҷолиби диққат аст ки истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ якдилона ҷонибдории Гулназро баён карданд ва ҳатто баъзеҳо ба тазоҳуроти ҳамбастагӣ бо ӯ даъват карданд. масалан як корбар бо номи Нурҷигит Карбеков навиштааст: биёед афкори оммавӣ ташкил кунем ва ин масъаларо ба миён гузорем. ин зани мусулмонро танҳо барои он таъқиб мекунанд ки вай мардумро даъват кардааст ки мутобиқи ислом зиндагӣ кунанд. ҳамаи мусулмононе ки бар зидди ин беадолатӣ кӯшишӣ намекунанд дар назди Аллоҳ ҷавобгӯ мебошанд. ҳадди аққал мо бояд дуо бикунем. мо сиёсатмадоронро бо даъвое ки гӯё онҳо фарзандони мардум ҳастанд дифоъ мекунем. наход ки мо наметавонем як зани мусулмонро дастгирӣ кунем. бигзор намози ҷанозаи онҳоеро ки ин парвандаи ҷиноиро дастгирӣ мекунанд гузошта нашавад. Аллоҳ барои онҳо кифоя аст. менависад корбари дигар бо номи Асилбек Мамадқулов. Себеби биз эч кандай кылмыш жасаган жокпуз.